Хонада ҳеч ка нестай? Хонада не, ҳеч ка нест. Ба худо, авқот чӣ кардеси? Ягон авқот кардӣ? Авқот, ҳо. Чӣ? Манту. Ману ту, ту манту, а манту. Ман ёд кардам мантура. Ҳоло мехӯрам, як табақ калон мехӯрам ман. Э, ҳами майте я чӣ пурсам? Ишқ чист? Ишқ, аки, ман хеле ошиқ кардагӣ нестам. Ягон бор ҳамин хетира мада маҷбур додам. Лекин ишқ аймор бипурс, аймор. Аймори худа мепурсам. Вой, ака, ба ма туда морум. Як бор дилта ёфтам, ҳамун сатили обта бурдум, падарам, ака, мор шидем. А ака, барои чӣ гуфтам ай мор пурс? Як мор ҳамсояшо ошиқ меша, 5 сол ошиқӣ мекуна, ҳам фақат мебинаша, мебинаша. Баъди 5 сол мебина, ки мефаҳма, ки вай шланга. Хонада ҳеч ка нестай?